дар ин дарс мо муҳимтарин танзимоти барномаи Microsoft Word 2007-ро дида мебароем. барои дастрасӣ пайдо намудан ба муҳимтарин танзимоти барномаи Microsoft Word 2007 тугмачаи Office-ро, ки дар сатри аввали барнома дар тарафи чап мавҷуд аст, пахш менамоем. аз сатри поёнии рӯйхати пайдошуда параметри Word-ро пахш менамоем. дар натиҷа дар экрани компютери мо равзанаи параметри Word пайдо мешавад. барои мо дар аввал категорияҳои правописание, сохранение, основание лозим ҳастанд. дар категорияи основание параметрҳои зуд истифодашавандаро дигар намудан мумкин аст. аз ҷумла интихоб намудани ранги тарҳи равзанаи барнома. барои мисол ранги сиёҳро интихоб намудани бошем. дар рӯйхати световая схема чёрнаяро интихоб намуда океро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи барномаи мо тарҳи равзанаи барномаи мо ранги сиёҳро мегирад. ба ҳолати аввала бармегардем. баъд аз оне ки мо хатчаи ишоратиро аз показывать мини-панел инструментов при выделении мегирем, маҷмӯи тугмачаҳои хурд намудор намешаванд. дар аввал дида мебароем ки маҷмӯи тугмачаҳои хурд чӣ тавр кор мекунанд. равзанаи параметри Word-ро маҳкам менамоем. дар дил хоҳ ҳуҷҷате ки дар барномаи Word кушодааст қисмате аз калимаро ҷудо менамоем. дар экран маҷмӯи тугмачаҳои хурд намудор мегарданд. барои истифодаи он нишондиҳандаи мушро ба болояш мебарем. яъне маҷмӯи тугмачаҳои ба истлоҳ мини панел инструментов. бори дигар равзанаи параметри Word-ро мекушоем. хатчаи ишоратиро аз показывать мини панел инструментов при выделении мегирем ва тугмачаи океро пахш менамоем. акнун бори дигар калимаро сиёҳ менамоем. дар натиҷа маҷмӯи тугмачаҳое ки дар лавҳаи хурд ҷойгир шуда буданд намудор намегарданд. яъне ба истлоҳ мини панел инструментов намудор намегардад. ба ҳолати аввала бармегардем. боз равзанаи параметри Word-ро ба экран хонда хатчаи ишоратиро дар показывать мини панел инструментов при выделении мегузорем. тугмачаи языковые параметриро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи языковые параметри кушода мешавад. дар равзанаи кушодашудаи языковые параметри Microsoft Office 2007 мо метавонем дилхоҳ забонро, ки дар рӯйхат мавҷуд мебошад, барои таҳрир
зам намоем. дар майдони дастукни язикӣ редактирования забони ба мо даркориро интихоб намуда тугмачаи добавидро пахш менамоем. дар майдони выключения языки для редактирования забони албанский Албания пайдо мегардад. яъне мо метавонем он матне ки дар барнома мечинем акнун ба воситаи забонҳои русский Россия, английский США ва албанский Албания онро таҳрир намоем. барои кур кардани забон мо онро интихоб намуда тугмачаи удалитро пахш менамоем. аз рӯйхати выключения языки редактирования ҳамин тавр забонро кур мекунем. барои дохил намудани тағйироти кардаамон мо бояд тугмачаи окейро пахш намоем. акнун ба категорияи прописание мегузарем. дар ин ҷо муқаррар намудани параметри автозаминӣ мумкин аст. мисол, агар шумо зуд беихтиёр калимаеро хато нависед, метавонед барои ин калимаи хатоатон калимаи дурустро муқаррар намоед, то компютер ба таври автоматикӣ калимаи хатои шуморо ба дуруст иваз намояд. фарз мекунем шумо одат кардаед ки калимаи аввалро аввал нависонед, яъне бо ҳарфи як в. равзанаи автозаминеро мекушоем. дар майдони заминӣ калимаи аввалро мечинем. дар майдони на тарзи дурусти калимаро яъне аввалро бо дута в мечинем. бо пахш намудани тугмачаи добавид дар рӯйхате ки калимаҳои нодуруст ба дуруст иваз шудаанд, калимаи навбатиро зам менамоем ва тугмачаи окейро пахш менамоем. боз тугмачаи окейро пахш намуда мебинем усули дохил намудаи мо чӣ тавр кор мекунад. дар ҳуҷҷати худ калимаи аввалро бо як ҳарфи в чида тугмачаи ба истлоҳ пробелро пахш намуда кори худро давом медиҳем. чӣ тавре ки мо мушоҳида намудем, калимаи аввал ба калимаи аввал ба таври автоматикӣ иваз шуд. ҳамин тавр мо метавонем ҷумлаҳои дарози зуд истифода мебурдаамонро бо ҳарфҳои калони кӯтоҳкардашуда дар ин ҷо ворид намоем. масалан, боз равзанаи параметри вордро мекушоем, ба қисми прописание мегузарем, тугмачаи параметри автозаминеро пахш менамоем ва дар майдони заминӣ ҳарфҳои калони в, т,
J T-ро мечинем ва дар майдони заминӣ бошад вазорати тандурустӣ ҷумҳурии Тоҷикистонро мечинем ва ба рӯи хат дохил намудани ҳарфҳо ва калимаҳои чидаамон тугмачаи дабавидро пахш менамоем. Тугмачаи окейро пахш менамоем. Бо пахш намудани тугмачаи окей равзанаи параметри wordро маҳкам менамоем ва месанҷем. Мечинем ҳарфҳои калони v, t, j, t ва тугмачаи ба ислоҳ пробелро пахш менамоем. Дар натиҷа компютери мо ба таври автоматикӣ вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистонро мебарорад. боз ба равзанаи параметри word бармегардем. қисмати правописание. аз рӯи муқаррарот дар барнома тафтиши имлоӣ фаъол мебошад, ки ҳангоми мавҷуд будани калимаҳои хатогии имлоӣ дошта, дар зерашон хати мавҷдори сурх пайдо мегардад. хатогиҳои грамматикиро бошад, бо хати мавҷдори сабз компютер ишора менамояд. шумо метавонед тафтиши автоматикиро хомӯш намоед. барои ин хатчаи ишоратиро аз автоматически проверят орфографию ва автоматически проверят грамматику мегирем ва тугмачаи окейро пахш менамоем. агар шумо аҳамият дода бошед, калимаҳое ки мо чида будем дар зерашон хати сурх кашида шуда буданд. яъне калимаҳое ки мо дар ин ҷо навиштем бо забони русӣ ё англисӣ нофаҳмо буданд. барои ҳамин дар зери онҳо хати сурх кашида мешуд ва ҳангоми гирифтани хатчаи ишоратӣ аз автоматически проверят орфографию ва автоматически проверят грамматику, барнома ин калимаҳоро ҳамчун хатогӣ ҷудо накард. равзанаи параметри wordро боз бори дигар ба экран даъват намуда хатчаҳои ишоратиро мегузорем ва ҳамин тавр ба ҳолати аввала бармегардем. дар ҳолати зарурӣ мумкин аст дар луғати истифодашаванда калимаеро замм кунем, ки ба барномаи word бегона мебошад. ин гуна калимаҳоро низ барнома ҳамчун хатои имлоӣ ҷудо менамояд. барои ин тугмачаи вспомогательни словариро пахш менамоем. дар равзанаи кушодашуда тугмачаи изменить список словро пахш менамоем. калимаи дилхоҳамонро дохил менамоем. мисол калимаи word.
тугмачаи dabavidро пахш намуда тугмачаи океро пахш менамоем ва барои тағйиротро дохил намудан боз тугмачаи океро пахш менамоем. бо пахш намудани тугмачаи окей аз равзанаи параметри word мебароем. акнун барнома калимаи wordро ҳамчун хатогӣ ҷудо наменамояд. акнун ба қисмати сахранение мегзарем. дар рӯйхати сахранид файли в следующем формате дар сатри якум воқеъ аст. тарзи сабти файлро муқаррар намудан мумкин аст. барои мисол агар мо хоҳем ки ҳуҷҷатҳое ки мо сабт менамоем дар силсилаи барномаҳои пешина бемамнуият кушода шаванд, дар ин ҷо документ word 2007 документ word 97-2003-ро интихоб менамоем. акнун ҳангоми сабт намудани ҳуҷҷати мо метавонем ин ҳуҷҷатро дар компютери дигаре ки барои мисол барномаи word 97 ё 2003 сабт карда шудааст истифода бурдан, ягон монеае ба мо пеш намеояд. дар рӯйхати автосохранение каждое метавонем ки дақиқаи ба таври автоматикӣ сабтнамоии барномаро кам ё зиёд намоем. аз рӯи муқаррарот барнома баъд аз ҳар як 10 дақиқа ҳуҷҷати моро ба таври автоматикӣ сабт менамояд. ин ҷо мо метавонем 10 дақиқаро кам ё зиёд намоем. ин аз кори мо вобаста аст. масалан агар барқи мо тез хомӯш шавад ё ин ки компютери мо ба истлоҳ зависат кунад, мо метавонем ин 10 дақиқаро ба 3 дақиқа иваз намоем ки ҳар як 3 дақиқа ҳуҷҷати мо ба таври автоматикӣ сабт гардад. ё мавридҳое мешаванд ки мо дар ҳуҷҷат формулаҳои математикиро мечинем ва сабт намудани ҳуҷҷат вақти зиёдро талаб мекунад ва агар ҳар 3 дақиқа ё 10 дақиқа компютери мо ба сабт намудани ҳуҷҷат шурӯъ кунад, кори мо камтар кашол ёфтанаш мумкин аст. барои ин мо метавонем 10 дақиқаро ба 30 дақиқа иваз намоем. ё ин ки метавонем хатчаи ишоратиро аз автосохранение каждое гирем ва вақте ки мо хатчаи ишоратиро мегирем, барнома ба таври автоматикӣ ҳуҷҷатро сабт намекунад ва мо худамон дар кадом вақте ки хоҳем дар вақти дилхоҳ ҳуҷҷатамонро сабт менамоем. агар шумо мехоҳед ҳуҷҷати тайёрнамудаатон бо шрифти истифодашуда ки мумкин аст дар компютери дигар набошад бемонеа кушода шавад, барои мисол шумо шрифти тоҷикиро истифода намоед ва хоҳед ки ҳарфҳои тоҷикӣ намудор бошанд, барои ин ба внедрит шрифти в файл хатчаи ишоратиро мегузорем.
фарз мекунем ки мо ҳуҷҷатамонро бо ҳарфҳои тоҷикӣ мечинем, бо шрифти тоҷикӣ, бо ҳарфҳои думчадор ҳ, қ, ҷ ва ҳуҷҷатамонро мо бояд ба хориҷа равон кунем, ки дар он ҷо шрифти тоҷикӣ мавҷуд нест. Барое ки ҳуҷҷати мо дар компютере ки дорои шрифти тоҷикӣ намебошад, ҳарфҳои думчадорро бемониа кушояд нишон диҳад, хачаи ишоратиро ба внидрит шрифти файл мегузорем. ҳамин тавр ҳуҷҷате ки мо ба хориҷа равон мекунем бемониа дар компютери бегона кушода мешавад бо намуддоршавии ҳамон ҳарфҳои тоҷикӣ. дар категорияи настройка аввал мо мебинем ки тағйиротҳои мокардагӣ, дигаргункардаи мо ҳамаш ба ҳолати аввала баргардонда шуданд. акнун ба категорияи настройка мегузарем. дар категорияи настройка метавонем ба панели бистрова доступа тугмачаҳои дигарро замм кунем. барои мисол тугмачаи бистра печатро замм мекунем. барои ин тугмачаи мушакро ба болои номи тугмача ки дар рӯйхати чап мавҷуд аст дубор пахш менамоем. дар натиҷа ба рӯйхати рост мегузарад. фарз мекунем тугмачаи бистра печат вуҷуд надошта бошад, ба болои тугмачаи бистра печат дубор тез пахш менамоем. майдони тарафи ростро мо нигоҳ мекунем. тугмачаи бистра печат дар ин ҷо пайдо шид. тугмачаи океро пахш менамоем. мо нигоҳ мекунем дар панели ба ислоҳ бистрова доступа тугмачаи печат пайдо шуд. яъне мо метавонем бо пахш намудани тугмачаи печат ҳуҷҷатамонро ба рӯи коғаз чоп намоем ё ки ба дастгоҳи чопкунӣ равон намоем. яъне ҳамин тавр мо метавонем ки дар категорияи настройка аз рӯйхати тугмачаҳое ки дар тарафи рост мавҷуд мебошанд, тугмачаеро ба панели бистрова доступа замм намуда ба таври тез дастрас намудан дар ин ҷо пайдо намоем. инак дар ин дарс мо асосҳои танзимоти барномаи Microsoft Word 2007-ро дида баромадем. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.